имрӯзҳо дар ташкилоту муассисаҳои соҳаи буҷетии шаҳри Исфара силсилаи чорабиниҳои омӯзишӣ ва корҳои фаҳмондадиҳӣ ҷиҳати вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ ба роҳ монда шудааст. Дар ҳамоише, ки бо ташаббуси нозироти андоз дар шаҳри Исфара баргузор гардид, масъалаи ҷоннок намудани тадбирҳои судманд ҷиҳати вусъат бахшидани низоми нави ҳисоббаробаркуниҳо ва пардохтҳои давлатӣ тариқи ғайринақдӣ баррасӣ гардид. Дар чорабинӣ намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, масъулину мутахассисони соҳаи бонкдорӣ, андоз ва коршиносону роҳбарони як қатор ташкилоту муассисаҳо ва соҳибкорон иштирок намуданд. Вобаста ба ин, нозироти андоз дар шаҳри Исфара ҷиҳати амалӣ гардидани ҳадафҳо дар ин самт як зумра тадбирҳои муҳим аз ҷумла чорабиниҳои омӯзиширо ба роҳ мондааст, ки дар он доираи васеъ намояндагони идораву ташкилотҳо ва соҳибкорон иштирок хоҳанд намуд. Дар ҳамоиш инчунин мудири филиали корхонаи воҳидии давлатии Амонатбонк дар шаҳри Исфара оид ба моҳияти гузаштан ба пардохтҳои ғайринақдӣ изҳори назар намуда иброз дошт, ки рушди низоми муосири пардохтҳои давлатӣ ва дигар амалиётҳои ғайринақдӣ талаботи замон буда, дар баробари осон гардонидани хизматрасониҳои пулӣ, инчунин ба устувории асъори миллӣ, бартараф намудани танбашавӣ дар назди банкоматҳо ва ҳалли дигар мушкилиҳо дар ин самт мусоидат менамояд. Бояд таъкид намуд, ки гузариш ба низоми ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ омили таъмини шаффофият дар раванди ҳама гуна пардохтҳо арзёбӣ гардида, андозсупорандагон метавонанд ҳама гуна амалиётҳои бонкиро ба таври осон ва бе сарфи вақти зиёдатӣ анҷом диҳанд. Дар фарҷоми ҳамоиш ширкатдорон оид ба масъалаҳои гуногуни амалигардии иқдоми мазкур ба мутахассисону коршиносони соҳаи бонкдорӣ суолҳои худро пешниҳод намуда ҷавобҳои мушаххас гирифтанд.